Меҳрафрӯз, бовар ки, рӯз ба рӯз хушрӯ шудесай, сари либосо дига шидесай. Э, бовар мекунӣ, чӣ гапай? Попуштам нав шуда, носки там ҳар ҷо бошад, нав хардагӣ. Кор мекунам, пул меёбам, даромадам хуб шудеста. Ту дар куҷо кор мекунӣ, даромад хуб Дар шуда? Гӯши фил ховӣ, дар хона мешинӣ, кор мекунӣ, телефон, ватсап, интернет, тамом. Чӣ хеле ман будам кор кунам? На дипломат мепурсанд, на маълумоти олит мепурсанд, на таҷрибаат мепурсанд, на забонат мепурсанд. Раҳбара ҳам мешава, корта пеш барӣ, дар ин ширкат кор кунӣ, дар хонаам метавонӣ кор кунӣ, дар сари дегам метавонӣ авқот карда кор кунӣ. Э, мегӯ, дар хонаи очат зиндагӣ кардеси, ӯ чӣ хеле ҷои кор буда як? Ширкати Атомӣ. Чӣ хелие ӯ? Дар ширкати Атомӣ ҳар яки шумо, бонувони нозанин, метавонед кор кунед. Барои дар ин ширкат кор кардан ба шумо маълумоти олӣ, диплом, таҷрибаи корӣ дар кор нест. Агар донишҷӯ бошед, метавонед дар давоми таҳсил боз дар ин ширкат кор карда, соҳиби пул шавед. Пул ба кӣ дар кор нест? Хусусан ба мо шумо занҳо ҳамеша дар кор аст. Дӯстони азиз, ман ҳам ката маълумот дорам. Ногуфта намонам, ки дар як сол ду маротиба харид мекунед, дар 1500 рублӣ. Бале. Бародари азиз, маош вобаста кори шумо ай. И маҳсулотҳое, ки дар Атомӣ ҳастанд, лечебный ай, ай гиёҳи табиӣ хумо тайёр шудагӣ ай. Барои Ва касоне барои занҳо, агар хоҳанд, ки зебо шаванд, метавонанд аз ин ширкат маҳсулот харидорӣ кунанд ва барои зебову нозанин гаштанашон истифода баранд. Э, бек гап ма бизанам. Барои саломатӣ ҳам фоида доранд. Дӯстони азиз, барои касали қанд, барои мӯса нарехтан, барои касали пӯст, ҳамин чиза фоида дорад. Рақамош дар рӯи экран, занг бизанем, бепул шуморо кора ёд метаҳанд, регистрация мекунанд. Ай пай кор бишен, сума биёвен, зиндагиро пеш барем. Паноту маълуми меҳрубон.